рӯзи гузашта дар литсеи касбии металлургии шаҳри турсунзода вохӯрии сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ Искандарзода Муҳаммадшоҳ ва намояндагони неҳодҳои гуногуни мақомоти маҳаллӣ бо донишҷӯёну омӯзгорон баргузор шуд. Искандарзода Муҳаммадшоҳ зимни баромади хеш гуфт ки бояд мо хурду бузург ба қадри сулҳу суботи комил ваҳдати миллӣ расида фарзандонамонро дар рӯҳияи ватандӯстиву меҳанпарастӣ ифтихори миллӣ тарбият намоем ва ба қадри заҳматҳои шабонарӯзии сарвари муаззами кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расида ба ободии ватани маҳбуби хеш саҳми арзанда гузорем. хоҳиш мекунем аз ҳамаи шумо дар дониш омӯхтан бисёр фаъол бошед, бисёр кӯшиш кунед ки ба ғайр аз забони модарӣ ҳатман дусе забони хориҷиро донед, чунки вақте ки меҳмонон меянд барои онҳо тарҷумон даркор мешавад ва мо нишон медем ки имрӯз дар ҳақиқат дар ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз тамоми ҷавонон ба илм фарогир ҳастанд ва имрӯз тамоми имкониятҳо барои асбоб кардани илм ва касб омӯхтан шароит муайян шуда гирад. ҳамчунин гуфта шуд ки яке аз сабабҳои шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротиву тундрав беаҳамиятии волидайн нисбати тарбияи фарзандони хеш аст. бетарафии ҷомеа беаҳамиятии волидон ба он оварда мерасонад ки фарзандони онҳо ба амалҳои ношоиста даст мезананд. истиқлолияти давлатӣ ҳамон вақт устувору пойдор мегардад ки ҳар як фарди ҷомеа ба қадри он расад ва ҳамчун дастоварди бузурги таърихӣ ҳифз намуда озодиву соҳибихтиёриро асоси хушбахтии худ ва наслҳои ояндаи миллат шуморад. дар шароити тораф шиддат гирифтани равандҳои ҷаҳонишавӣ барои мо ва махсусан барои наврасону ҷавонони сарзаминамон ватан, модар, забон, фарҳанг ва расму оинаҳои миллӣ, ҳамчунин эҳтирому арҷгузорӣ ба рамзҳову муқаддасоти милливу давлатиамон моҳияти ҳаётан муҳим дорад. ватанро дӯст доштан, аз он ифтихор кардан, барои ҳимояи он омода будан, ба қадри сулҳу субот, осудагиву ваҳдат ва истиқлолият расидан, шукронаи соҳибдавлативу соҳибватаниро ба ҷо овардан аз ҷумлаи арзишҳое ба шумор меравад ки ҷавонони мо бояд онҳоро дастури зиндагии ҳаррӯзаи худ қарор диҳанд ва итминон дошта бошанд ки танҳо дар ҳамин сурат мо метавонем кишвари воқеан ободу пешрафта бунёд намоем. самимона ва сидқан дӯст доштани ин ватан ва ин сарзамин, арҷ гузоштан ба арзишҳои неки миллӣ ва сайъу талош кардан ба хотири ҳифзу густариши онҳо, ҳамчунин оштинопазир будан бо ақидаву гароишҳои бегонапарастӣ дар маҷмӯъ андешаи миллиро ба вуҷуд меорад. терроризм ва экстремизм падидаи иҷтимоӣ бисёр ҷабҳа буда, пешгирӣ ва решака намудани он на танҳо вазифаи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, балки қарзи ҳар як шаҳрванд сокини ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. хатарҳои терроризм ва экстремизм пеш аз ҳама ба кишварҳое таҳдид мекунад ки аксари шаҳрвандони онҳоро мусулмонон ташкил медиҳанд. яке аз сабабҳои асосии пайдоиши ҳизбу ҳаракатҳои экстремистӣ террористӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар он мебошад ки дар давраи муқоиматҳои шаҳрвандӣ ва бесаросомонӣ теъдоди сафи ғайрирасмӣ гурӯҳи ҷавонон толибпимони тоҷик барои гирифтани таълимоти динӣ ва давлатҳои исломии Эрон, Покистон, Афғонистон, Мисри Араб афзоиш ёфтааст. аз мадди назари ҳокимаи давлат бур монда ба адабиётҳои динӣ ва ҷараёнҳои бегона ошноӣ пайдо намуда, қисми зиёди ин ҷавонон барои паҳн намудани ақидаҳои тундрав ва ғояҳои ифротӣ аз ҷониби гурӯҳҳои иғвоангази ин мамлакатҳо ба сифати таҳриккор ҷалб гардиданд. ҳамчунин қайд карда шуд ки насли ҷавон бо дониши амиқ, ҷаҳонбинии фарроху андешаи мустақил ва бо масъулияти баланди шаҳрвандӣ бояд қарзи фарзандии хешро дар назди халқу ватан эҳсос намуда ҷомеаро ба пеш бубаранд. аз ин рӯ масъалаи баланд бардоштани сатҳи маърифати сиёсиву ҳуқуқӣ ва худшиносиву худогоҳии насли ҷавон бояд ба яке аз самтҳои асосии рушди давлатдории миллии мо табдил ёбад. дар фарҷоми ин вохӯрӣ миёни донишҷӯён ва намояндагони ҳифзи ҳуқуқ саволу ҷавоб ва мубодилаи афкор сурат гирифт. бо ҳамин ин ҳамоиш ба кори худ ҳусни анҷом бахшид. собирҷон Саидов, Дилмурод Шарипов, Хабар.